ҳаминшон райдер чӣ нағма доранд бигирен батлшон ташкил кунен. салом брато, ҳамин Тоқи ТВ як батл ташкил кунен зур мешава. ҳамин дурӯғгӯи нави ка доди худо чанд бор шуд гуфтест, бо чӣ ба қатиша ҳамкорӣ мекунем. Наягем си қайд Тоқи ТВ доди худо шикастаниен чӣ и кортон хатоа. Парвиз файг як барнома дошт, комментҳо мекард. Ай бародарам як аз криса биромад. Бисёр ҳамин одамо мефаҳмидагида маълум буд ки ҳамин коре ки ман кардастам мехӯрам ин реклама буд. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом алейкум бародарон, номи ман Парвиз, шумо қарор доред дар канали Тоқи ТВ. барномаи комментҳои ҷавоб дар комментариҳо оз мо мехонем гӯш мекунем. Парвиз файг як барнома дошт, комментҳо мекард, ҳамора ту кун файг блогерия бас кард ку некин бе прикол. Идеяи зур бародар, комментҳо барномаи зур буд, и барномаи лични файг буд. хай файг я мепурсем, агар иҷозати ҳам мекунем, проблема нест. Наягем си қайд Тоқи ТВ доди худо шикастаниен чӣ и кортон хатоа. Якум тарафи масъала мо инията надорем, дим тарафи масъала ки мо ин кора карда наметонем. Мо сеюм тарафи масъала ки канта чӣ мушкилие шавад, чӣ ягон чиз дар кор шава моя. Мо аввал акай доди худо муроҷиат мекунем, акай доди худо кор моя буд мекуна. Ва мо инията надорем, намедонем шумо ай чӣ гапора мегӯед. Мумкин ай ма қати нави да я барномаш как видуши саволш метиҳем, мумкин ай рӯи ҳамон бигирен. Фиктон хатоа. Ма да ҳамон барнома даже нави аммо вайора намедонам саволора чӣ метимша. Ман хе просто интерес саволаа мегирам метимша. Но лично мо қатака доди худо ягон конфликт надорем, недавно штаги будем аз ҷо зиёфада. Барои фикра накуна, ака доди худо монда ранги ака. ҳамин дурӯғгӯи нави ка доди худо чанд бор шуд гуфтест, бо чӣ ба қатиша ҳамкорӣ мекунем. Навигем си қати ҳамкорӣ мо дар назар дора. Доди худо, акай доди худо дар барномааш чанд минусу чанд гапое ки гуфтагай ба корош оз туғри намегира, ҳавая чанд бор гуфтагай дар барномааш. Ҳаму мақсад лично ма ҳаму корода даврода в курси нестем. Якум тарафи масъала. Дуюм тарафи масъала да ҳамин ма лично ма акай доди худо нем одами савол додагӣ, пеш як чӣ гуфтагай оз дига кор мекунам. Мисол ҳама ба як фикр намешава. Ами качество одамизод хеле ки ин рӯз як чӣ гуфт бо оянда да метавонад сразу менаша алиш кина дур наверем. Ҳама кадагаем кора. Барон мисол ма пазанес, ама мисол овардасам ҳама чиза ки аввал як чӣ мегуфтан оянда да ба ҳам фоидаш ки надид бо охир да барои фоидаш мекунам кора. Ина навигем си қати хеза 2020 батл дора, нави қати мо рафтомад дора. Ва маъно надора ки мо бояд қати хеза 2020 ягон қати гап назанем. Иёш ҳам қати рафтомад дорем ҳар рӯз, иёш қати ҳам рафтомад. Мақсад и як намуди байни ҳавоёда як блогерия и бизнес бародаро барои ма фикр мекунам ки чап ҷанг панг дар кор нест ҳамин чизо. ин минияи шахсӣ ма буд. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда дар омада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. барон дар историяш мега ай бародарам як аз криса биромад ба гуфти шумо ки боша. И комментария ҳамин рӯз мо гирифтем, и дар история барон дина биромада буд. биё одамое ки в курсиан ман мера фаҳмонам камтарак. барон як трек дошт ба номи Париж, бисёр дар припефоша дар мошинош мемондак, мамасита бисёр намедонистак ё. барон тасмим гирифта буд ки ҳамин трек бениҳоят зур буд, бояд клипш мекард. ҳисоби ки бародарои наздикш мисол хоҳиш карда будам партофтагӣ буд, номаълум чӣ хеле ҳамин трек дар ҳама ҷо паҳн шуд, ҳоли набиромада. барон барои ҳамин видео кард ки баън касе криса биромад, гапзани барон маълуме ки хичам намедонам ки трека ки тақсим кардагиай. барои ҳамин гапа ӯро ҳам гуфт. Но респектам хеле рэперида ки трекшам хеле мекуван карочи. Но и официально маълум нест, определён одам да нест кия гуфтагай, ҳеҷ ка намедонад, даже ба фикрам барон худшам намедонад ки кия криса гуфтагай. Но гуфтагай ки ҳамин бегаҳ соати 7 трекш мебуро, мумкин видеои мо дертар буро. салом брато, ҳамин Тоқи ТВ як батл ташкил кунен зур мешава.
батл ҳозир чӣ гуфтанем батле ки ҳозир мебуроянд как средний расходаш 20,000 сомона ягон кас беганарари кам намебуро мақсад 20,000 сомоне ки дар як батл ҳозир расход мешавад бо уқа проблема дора мо вообще ин батла ҳозир рашта кадани нестем ба хулоса кадани нестем ҳамин чиза 20,000 ки дар батл ташкил мекунӣ мешавад ки як гала барномаи фоиданок дар истифода барӣ ва мақсад хубтар аймода мо чиза ҳозирашта када нестем ай канали тоқтиви батл ҷирад накунем ҳамишон райдер чӣ нағма доранд бигирен батлшон ташкил кунем шон мсу райдер бародар ба гуфти ту осона просто ташкил кардан хеле батлое ки крупни гузаштагай кора фақадакай доди худо кадагай дар репи тоҷикию ва майдони батл чӣ хеле ки мо медонем майдони батл шон мсия пешниҳод карда буд барои батли шон мсу райдер гонораре ки майдони батл пешниҳод карда дар шон мсда маъқул нашуда ҳам условиёш ҳам гонорараш ҳамисо бо ҳозирашдаи батла ҳар кас карда наметавона ҳозир як кас дар ютуб батли 7-1 мб ташкил кардагай ҳамун ба гардан гирифта ки ман билетотона мегирам биёй ман дар россия батли шумо ташкил мекунам райдер шон мсия ин мнение шахси мая ҳозир як ду одама просто ва россия бурда наметавонӣ ту дар обратно билет гирифтан ич как минимум райдер батлошда як гала одам мебара как минимум россия 4-5 каса бояд қатиш ҳамра бара шон мсия ҳам ҳама хел гонорари шон агар ич набоша 60,000 сомон боша гуфти якай доди худо ин батла 150,000 сомон расход дора ира ҳар кас ташкил карда наметавона мнение шахси мая хай агар бародар ба гардан гира хуб агар мақсад фикри ма ки шон мси агар да каналш кина хубтар барое ки просто гонорари райдера метияву тамом да каналш фоида шуд да канали хича хиёл мекунам ҳами чиз хубтар ай тарафи шон мси но ай тарафи райдер мумкин рӯз нашавад да канали шон мси батл кардан и бо мегум фикри шахси мая фикротона да комментария нависем мебинем ояндада чӣ гап меша ба фикри шумо да 7-1 мб ки бирид бародаро батли 7-1 мб батл фуромада буд батл да чӣ намуд качества буд ки маҷбур намекард ки то охиша тамошо кунӣ ё нагзаронда лично ман чӣ хеле тамошо кардам аммо ман яна маҷбур кардам качестваи батл ки ман то охиша тамошо накунам ман ягон эксперт нестам просто саволда ҷавоб донистам мақсад ман то охиша тамошо накардам мақсад ноҳурматии айрӯи миллион буд нисбати мб батлера хез мега намехеза ич мебуро мера иш ягон кас хаб намекуна ягон грамм ташкил кунанда идора накард барои ин хотир ман то охиша тамошо накардам ҳеч гуфта наметавонам 6-1 навикам ранги мб мегзара 6-1 навик аниқ ранги мб намегзара батлерое ҳаст ки дар реп грамотнян мебуранд мақсад опити батли сахт доранд батлои зур нишон метиҳанд ман бовар дорам ки агар батл гузара дар дараҷаи олӣ мегзара мақсад ами баъи батл доранда ҳамаш батл кардагиянд мақсад медонанд батла чӣ хел идора кунанд ҳамон хотир батли ё сахти бад мешавад батли мб мақсад новичокое ки буромадан чона ким ки гирифтан мақсад нисбати мб ноҳурматӣ бад кардан фикри шахси набуд парвиз нашоти ҳамон ӯ барномаи канада гуфта ки барои оби хӯрдагӣ мегӯм мо ҳамураш дар дорем мақсад бародаро ҳама дида ки ман чӣ ҳамин оба нахӯрдум бисёр ҳамин одамо мефаҳмидагида маълум буд ки ҳамин коре ки ман кардастам об мехӯрам ин реклама буд лекин 80-90% одамо ки ҳамин оба нахӯрам ман намедонам барои чӣ иёда чӣ дразнид карда ҳами раздражат карда охири ма мақсад ҳами сарпарасти моя хеле гуфтага ки ҳамин оба дар барномаат мехӯри ҳамин спонсори мада ҳар моҳ 2,500 сомон медод просто дар ҳамин дар як ҳафта як барнома карданда дар як моҳ медод дар 5 барнома агар шумо нахоҳем ҳамин оба дига намехӯрам ҳамун сарпараста дига ҳамкорӣ намекунам фикротон дар комментария нависе барои рӯи хотири шумо буд охирам ро истодан ман оба дига нахӯрдум ҳамин буд ҳамин қабуд комментария фикротон дар комментария нависе то ҳафтаи дига саломат бошед.
нафароне ки аз конкурси мо билет харидорӣ карданд ба диққати ҳамаи шумо расонида мешавад ки нафаре ки аз ҳама зиёд билет харидорӣ мекунад як Nexi соли 2006 бо тонировка туҳфа карда мешавад ва нафаре ки дуюм шуда аз ҳама билети зиёд харидорӣ мекунад соҳиби Redmi Note 9 мешавад. дар конкурси мо 3 мошин ва 16 телефон мебошад. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. рақамҳои Сбербанки мо дар рӯи экран. чеки худро ба WhatsApp мо равон кунед.